таърихи давлатдории тоҷикон марҳилаҳои гуногунро фаро мегирад. аз омӯзиши китобҳо маълум мегардад ки дар замонҳои гуногун халқи тоҷик тавонистааст низоми мукаммали давлатдориро ба даст орад, шахсиятҳои бузургро муаррифӣ созад. аммо дар баробари омӯзиш ба инсон таҷрибаи ҳаётӣ, дониши нав, тафаккури нав ва ҳиссиётро низ мебахшад. дар замоне ки ман таҳсил мекардам, ҷанги шаҳрвандӣ оғоз гардид. дар он лаҳзаҳо падару модари ман ва падару модари дигар муассилин барои таълимгирии фарзандони худ андеша надоштанд. барои тарбияи дуруст кардани онҳо андеша надоштанд. танҳо кӯшиш мекарданд ки фарзандашон рӯзе аз рӯзҳо сер бошад, луқмаи ноне барои зиндагӣ дарёфт кунанд. ҳеҷ гоҳ лаҳзае аз хотирам намеравад. бегоҳ ман ва бародарон аз гуруснагӣ гирья мекардем ва падару модар дар назди мо нишаста гирья мекарданд ва кӯшиш менамуданд ки пагоҳ буридае ноне ёбанд ва ин гуруснагии мо, ки бисёр барои мо ғамгинӣ меовард, аз байн бурда шавад. ва модарам соати 3 субҳ аз хоб хестанд ва гуфтанд ман ба навбати нон меравам ва кӯшиш менамоям ки имрӯз то бегоҳам бошад дар навбат нонеро дарёбам. бо орзуҳои зиёд модар раҳсипор шуданд ва мо ки гурсна будем, ман фарзанди калонӣ будам, доимо додарони худро то бегоҳ агар луқмае меёфтам ба онҳо медодам, худ гурсна менишастам ки гирьяашон камтар шавад. ва бегоҳ модарам баргаштанд ва хеле хурсанд буданд, чунки дар дасташон нимпораи хлеб ҷой дошт ва ба маоён тақсим карданд. ва вақте ки сер кардем, модарам нақд карданд, гуфтанд вақте ба навбати нон рафтем, одамон бисёр буданд. навбати ман расид, нон тамом шуд. дигар натавонистам ноне дарёбам. бо гирьяу нола дар як ҷое нишаста будам, ки дидам саге дар даҳонаш бо як хлеб ҳаракат мекунад. ва гирьяу нолаи фарзандон ба ёдам омаду аз паси ин саг шудам. чуноне ҳаракат кардам, ки дар ёд надорам ки чунин давида бошам. ва ин саг аз тарси ман нонро партофта гурехт. ин нонро гирифтам ва ба хона баргаштам. ва имрӯз фарзандони мо аз ҳамун ноне сер карданд, ки ман аз даҳони саге гирифта будам. ва вақте ки ин ҳодисаро ба падар нақл мекарданд, аз чашмони ман ашк мерехт. чунки дар замоне ки мо мехостем таълим гирем, мо мехостем ба мактаб бо хурсандӣ равем, падару модар ин фикрро надоштанд. танҳо кӯшиш менамуданд ки мо ва бародаронам сер бошем, ояндаи дурахшон моро интизор бошад. ва дар мактаби миёна низ рӯзҳое ки мерафтем, аз сабаби ҷой доштани ҷанг бисёр даҳшат дар вуҷуд доштам ва доимо андеша доштем ки рӯзе ҳаёти мо ҳам ба итмом мерасад, чунки оянда барои мо норавшан буд. мо ҳамчун толибин аз пайи дониш, аз пайи ояндабинӣ, не танҳо аз пайи сер шудан будем. яъне лаҳзаҳое буд, ки дар андешаи ман, дар тафаккури ман ҳамчун лаҳзаҳои ноумедӣ, лаҳзаҳои гуруснагӣ, лаҳзаҳои ғаму ғусса, лаҳзаҳои гирьяу нолаи падару модар буд. ва ояндаи худро тасаввурам намекардам. вақте ки муҳтарам имом Алии Раҳмон дар идосияи 16 баромад намуданд ва дар марҳилаҳои минбаъда барои халқи тоҷик саъю кӯшишҳо намуданд, дар вуҷуди ман ҳамчун толибилм гулхане афрохта шуд. аз симои муҳтарам имом Алии Раҳмон
аз суханронии онҳо ман ҳамчун хонандаи мактаби миёна аллакай ҳис менамудам, ки мо зинда мемонем. ояндаи дурахшон моро интизор аст ва рӯзе мерасад, ки мо аз сулҳу субот шукрона мегӯем. ва чунин ҳам шуд. бо ташаббусҳои беустаи муҳтарам Эмомалии Раҳмон истиқлолияти комили сиёсӣ дар Тоҷикистон барқарор гардид. мардуми тоҷик аллакай барои гуруснагӣ не, барои ободӣ, барои пешрафт саъю кӯшишҳо менамуданд. ва лаҳзаҳои пешрафти Тоҷикистон ба лаҳзаҳои донишҷӯии ман рост омад. воқеан дар замони донишҷӯӣ омӯзиш барои мо роҳат буд, чунки устодон дигар андешаи дарёфти луқмаи нонеро намекарданд. дар тафаккури онҳо баландбардоштани дониши донишҷӯён буд. лаҳзаҳои сулҳу субот, лаҳзаҳои пешрафт боиси он гардид, ки дар шароити хубе донишгоҳро хатм намоям. имрӯз ки ҳамчун омӯзгор ҳастам, ба донишҷӯён баён мекунам, ки донишҷӯёни азиз, нафаре ки замони ҷанги шаҳрвандиро дидааст, гуруснанишинӣ кардааст, бо серӣ ғизо нахӯрдааст, ё ин ки доим дар гирьяву нола буд, ҳамин ҳодисаҳоро доим андеша менамояд, ки бояд такрор нашаванд. дар давлате ки ҳар яки мо андешаи оромиро мекунем, ояндаи дурахшон мову шуморо интизор аст. имрӯз баъзе аз гурӯҳон шояд дар байни аъзоёни ҷомеа баъзе маълумотҳои бардурӯғу гумроҳкунандаро паҳн мекунанд, ки ин гурӯҳ бар манфиати мову шумо кор намекунад. ва умуман давлатҳои дигаре, ки имрӯз давлатҳои ҷангзада шудаанд, мардумашон аллакай огоҳ шуданд, ки гурӯҳе ё давлате онҳоро бар зидди якдигар бархезонд, ноором кард ва ҳеҷ яки онҳо имрӯз барои пойдевори ваҳдати онҳо саъю кӯшиш надорад, чунки мехоҳад ин давлатҳо ноором бошанд. ва дар яке аз баромадҳояшон пешвои миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон баён карданд, ки агар мо буттае бошем ва алове моро фаро гирад, танҳо ҳамин бутта месӯзад. нафароне ки ин буттаро алов заданд, онҳо намесӯзанд, чунки аз ин оташ дур мебошанд. ва ҳар коре ки имрӯз мо дар давлат мекунем, ба сари худамо мегардад. агар хубие кунем, хубӣ барои ҷомеа аст, барои давлат аст. агар бадие карданӣ шавем, ин бадӣ ба сари мо бармегардад. имрӯз дар Тоҷикистон ҳар яки мо бояд дар асоси дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон амал кунем, чунки ин нафаре ҳастанд, ки он лаҳзаҳои даҳшатборро аз сари мо дур карданд. нафаре ҳастанд, ки ҳаёти худро дар хатар монда мову шуморо ба рӯзҳои сулҳу субот расонданд. нафаре ҳастанд, ки мӯи сиёҳи худро баҳри ободии Тоҷикистони азиз бо фикрҳои гуногун сафед карданд. фикрҳое буданд, ки созандагии ватан, муттаҳидии халқи тоҷик ва пешрафти ин кишварро амалӣ мекарданд. имрӯз дар Тоҷикистон ҳар як нафар бояд ватандӯст бошад. кӯшиш намояд, ки Тоҷикистон пеш равад. гурӯҳе аз хориҷа натавонад андешаҳои бади худро бар сари мо ҷойгир кунад. дар Тоҷикистон мақсадҳои ғарази худро амалӣ созад. ва бо ин кор мо метавонем ватандӯстии воқеии худро нишон диҳем.